дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Ховалинг асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши асал дидан намуда, дар семинар-машварати занбурпарварони кишвар иштирок ва суханронӣ карданд. дар намоиши мазкур 28 гӯша таъсис дода шуда занбурпарварони ҷумҳурӣ маҳсулоти асал аз ҷумла муми занбури асал, гарди гул, ширеши занбур, шири модарзанбур ва навъҳои зиёди асалро муаррифӣ намуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо занбурпарварон, олимону мутахассисони соҳа суҳбати самимӣ ороста, аз самараи меҳнат ва натиҷаи фаъолияти назарраси онҳо изҳори қаноатмандӣ карданд. дар намоиш зиёда аз 70 тонна асал ки аз ҷониби занбурпарварони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва корхонаи воҳиди давлатии занбурпарварии асали Тоҷикистони Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон бо шаклу андозаҳои гуногун бастабандӣ гардидааст, пешниҳод карда шуд. тибқи иттилои масъулон ба ҳолати 1 июни соли 2023 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ 263703 оилаи занбури асал аз ҷумла дар вилояти Бадахшон 8392 оила, дар вилояти Суғд 79828 оила, дар вилояти Хатлон 64066 оила ва дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 114417 оила парвариш меёбад ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 6586 оила зиёд мебошад. дар ин давра истеҳсоли асали молӣ 23.5 тоннаро дар бар мегирад ки ин миқдор асал танҳо дар чанде аз ноҳияҳои вилояти Хатлон истеҳсол шудааст ва акнун бо фарорасии мавсим дар дигар минтақаҳои мамлакат ҷамъоварии асал шурӯъ мегардад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар ҷумҳурӣ зиёда аз 10 000 занбури асалпарвар фаъолият дошта, дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ҳамасола ба ҳисоби миёна 4500 тонна асал истеҳсол карда мешавад ки маҳсулнокӣ аз ҳар оилаи занбур то 18 килоро дар бар мегирад. мавриди зикр аст ки бо мақсади рушди соҳаи занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурӣ бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барномаҳои давлатии соҳавӣ аз ҷумла барномаи барқарорсозӣ ва рушди минбаъдаи соҳаи занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2006-2010, барномаи рушди минбаъдаи соҳаи занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2011-2016 ва барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 таҳия ва амалӣ карда шуданд ки дар самти ривоҷ додани занбури асалпарварӣ дар мамлакат такони тоза бахшиданд. барои ба шуғли доимӣ фаро гирифтани сокинон дар минтақаҳо, баландбардоштани сатҳи некуаҳволӣ ва бо ин васила таъмини устувории соҳаҳои иқтисоди миллӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ, паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 таҳия гардида дар марҳилаи амалишавӣ қарор дорад. дар доираи амалишавии барномаи мазкур аз ҳисоби буҷети давлатӣ ба корхонаи воҳиди давлатии занбурпарварии асали Тоҷикистон 520 000 сомонӣ ҷудо карда шудааст ки 290 оила занбури асал бо ҳамаи таҷҳизот, доруворӣ ва хӯрока харидорӣ гардида ба занбури асалпарварони инфиродии мамлакат тақсим карда шудааст. дар баробари ин аз хориҷи кишвар барои беҳтар намудани зоти занбури асали дар ҳудуди мамлакат парваришёбанда 800 адад модарзанбури бордор кардашудаи зотҳои карпатӣ ва карникӣ ворид гардида, дар оянда аз ҳамин ҳисоб зиёда аз 10 000 оилаи занбури асал хушкзод карда мешавад. аз модарзанбурони ворид гардида 60 адади он ба занбурпарварони ноҳияи Ховалинг дастрас карда шудааст. дар асоси дастури роҳбари давлат бо дар назардошти зиёд будани талабот ба маҳсулоти асал дар ҷумҳурӣ тӯли чанд соли охир аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ 5 корхонаи коркард ва банду басти асал таъсис ёфта фаъолияти назаррас доранд ки яке аз онҳо дар ноҳияи Ховалинг мебошад. бояд гуфт ки ноҳияи Ховалинг табиати бою рангин дошта дар баландкӯҳҳои ин минтақа гулу гиёҳҳои зиёди шифобахш мерӯяд ва маҳз ҳамин имкониятҳои табиӣ барои занбури асалпарварӣ ва рушди соҳа хеле мувофиқ мебошад. аз ин рӯ ҳамасола оилаҳои занбури асал дар ноҳия зиёд карда шуда маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ба даст оварда мешавад. занбурпарварони ноҳия асали ҷамъовардаи худро ба бозорҳои истеъмолии дохил ва хориҷи мамлакат пешниҳод менамоянд.
натиҷа ҳамин аст ки соли 2022 дар ноҳияи хобалинг дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ аз 4357 оилаи занбур 74,5 тонна асал ҷамъоварӣ карда шудааст. ҳоло дар ноҳия беш аз 150 нафар занбури асалпарвар фаъолият менамоянд ва дар умум 4362 оилаи занбур мавҷуд аст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои афзоиш додани теъдоди оилаҳои занбури асал ва боз ҳам бештар рушд додани ин соҳаи сердаромад ба занбурпарварони ҷумҳурӣ маслиҳату тавсияҳои судманд доданд.